бардорҷонои ману ана нигоҳ кунед, боз ятаи дигар Mercedes Benz GL бардорои ман GL 450 будааст дар худи шаҳри Ваҳдат бардорҷонои ман. Бай аст мошин бардоро. Сарои чиди фурӯхта мешавад, нов задаги умуман надорад фестода навин кодаш бардоро. Нигоҳ кунед, пневмаш пешаш камтар фромдагааст, тамом. Дига ягон ҷош задаги надорад, 2015 нов зада. Дидед бардорои салоношам чӣ хел тоза ки хушроҳак аст. Ози марҳамат мебинед, пробегаш 100 чанд бас инҷа 128000 мил, инҷа ози ба фикрам 130000 аст. Мегӯянд ки 2000 пробег гаштаги аст худомон ба тамом. Нархашам беҳтарин нарх мебинем, ягон 10 моҳи дига танировка ҳуҷҷат дорад. Хуб, мотораш бардоро 8 цилиндра мешавад. Ана ваяш бошад, агар лабовияш трешин доштад, лабовияш алиш мекунед, лабовияш ника бардорои ман полни ҷо безепштаги. Лабовия алиш дамин намешавад. Хуб, мотораш моторои Mercedes 222 кузов мешавад бардор. Фарзошад полировка кунед, над панал мешавад. Балон мошина диска чушам не чиха хушроҳак аст бардоро. Қувваташ беҳтарин аст, срочни фурӯхта мешавад. Медонед, се қатора мешавад на 4 мат. GL 450. Харидоро марҳамат, салон ҳозир мебинем. Кани ҳолати салонаш чӣ хел аст бардорои ман? Балонаш на диска балонша навза бегам. Салони сиёҳ, мебелни салон, кожни салон, люк дорад, сеюн қаторам дорад бардор. Чихолчошам чихолои накидкаи хушроҳак, задни дефлектор дорад бардор. Ана. Дарош тайно давочки надорад. Бинем албатта. Чӣ дорад дигар? Бо датчик слипи ғизон дорад бардор. Сидени лифт, памят сидени лифт, памят сидени, акустика сарман кардон. Ана, 2014 моҳи 05 15 14 будаст бездарад бардор. Пробегаш аз дидан дар кор аст. Бинед бардоро, мониторчоша бинед. Ана. Кани. Салоношо бинед бардоро. Хушроҳак аст. Инҷа подстаканникаш гарм хунук метавонам медонда. Пробегаш 133-128 буд. 5000 мил гашт додам бардоро тамом. Пробегаш нигоҳ кунед. Ин мошина заведид кунед бо, нагар ки ошибка дорад. Хозир заведид мекунад, ошибкаш ҳамаш гум шуд дидед бардоро. Якта ошибка чашмон тамом. Кондитсионераш на хушроҳ кор карда ҳисобаст. Русига ҳолаташ беҳтарин бардоро, нархашам беҳтарин. Марҳамат кунед, на харидоро бошед. Срочни фурӯхта мешавад. Бай. Пуш дара. Молодец. Чӣ хел аст на бардоро? Марҳамат кунед. Срочна нархаша бинед чанд аст? 230000 барози кардем. 240000 сомон фрестода будам. Боз ягон майда муомила дорад, биёед аз наздик тамошо кунед. Ташаккури зиёд, лайка фаромӯш накунед. Бай аст. Номероша кан? Кан бад номерчоша? Ана. бардорҷонои ману ана бай. Нигоҳ кунед, дӯстдорони Opel Astra G. Касе агар Opel дар кор бошад, ана ин Opel барои шумо. Бо бамперчоша нигоҳ кунед, бо ранги обсбо мехоҳед дополнительный обвесчо доштасин. Ин мошина бардорҷонои ман аз душанбе гирифта овардиам, ки фарух шумо Ваҳдат будедум. аз шумо душанбе кофта рафтем гуфта. Хулас бардорои мошина метавонед Ваҳдат биёед бинед бардорҷонои ман. Хуб, дискаша дидедам, уже фаҳмидед бардоро мотораш чанд боша. Балонош на панал бардоро. Солаш 2003. Мотораш бошад бардорои ман 1.8 16 клапана мотори қабурға мегӯянд ки ана мотор кожни салон на багриф наворотош хушроҳак аст. Танировкаш 50% буд. То моҳи августа бардоро танировка ҳуҷҷат доштааст. На харидоро бошед, марҳамат, срочни варианти беҳтарин, нархи беҳтарин розӣ кардем. 80000 фрестодаги да мо бардоро 75000 розӣ кардем. Боз албатта муомила гуфтем мекунед. Гуфтам майлина. Ақли боша бинед чӣ хушроҳак аст. Бамперчоша бинед бардоро. ҳолаташ беҳтарин аст, срочни аст бардор, не аз инҷа ба кадр хушрӯ меомадастам. Марҳамат бардор, 75000 срочна муомила дорад, мотори 1.8. Стопош бардор, ин гарини қимат аст, ин стопо редки мешавад бардор. Фарқ мекунад стопош. ҳолати салон, кожни салон, 4 ойна электропакет бардоро, кожоша бинед чӣ аст. Комплектацияш хушроҳак ба спорт будаст, комплектацияш бардор, сиденияшон спорт. 4 ойна электропакет бардор. Спортто сиденияшон нехел мешавад бардор. Дидед чӣ аст? Озир мебинем штокои рангбай кайсодор пробегаш бошад, агар мешад дида пробегаш ё не. Анҷи камтарак ториктар меомад. Ана монитор, кондитсионер дорад, обогрев сидени, гази еврочёр ҳолати салонаш. аз берун бо камтар сиёнка кунам, камтар хиратар барои пеш рӯшани бад аст. Ана бардорам хеле тамошо кунед ябор. Чӣ хел аст? Салончаш бинед, на кайсодор штокири борош. Ҳолаташ хушроҳак аст, бад нест бардоро. нархаш ба арзанда аст. Кам кор мекунед, не химчиска мекунед, кожоша исуси ягон кусок шалиш мекунед тамом. чӣ хел аст бардорҷонои ман? Бай аст. Арзанда аст ё не? фикротон насед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. боз мошина арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. бо эҳтиром Автодубай ТЖ. ташаккур. ана бардорҷонои ман, марҳамат тамошо кунед. боз ятаи дигар Mercedes Benz бай. Сечка бардоро. кулуфи 204
бале бардарҷонон кузофи 204 мотор 3 литра 6 цилиндра Европа соли 2008 буд аст бардаро. Срочни фурӯхта машад, ҳолати беҳтарин, коробка автомат бардаро, ягон камбуи надорад, дискачош намедед, балоношам напана аст. Мошини бардарои ман дар ваҳдат қарор дорад. Метавонед биёед аз наздик тамошо кунед бардарҷонон. Марҳамат ҳозир аҷоя тамошо мекунем, лайк фаромӯш накунед. Рафтем. ҳуҷҷатош бардарои ман то моҳи январ будааст. Январи соли 2026 мешавад. Балончошна, кузофош бардаро тозак аст. Баъд нест бардаро чормати даст ба машинча. Нархаша бардаро медонед чанд пул гуфта истодан. Нархаша 90 000 гуфта истода идам. Гуфтем не 90 не арзонтар монем. Розӣ кардем 80 000 сомон ба. Марҳамат бардаро 80 000 сомон. Сечкачаи соли 2008. ҳолати беҳтарин. Срочни фурӯхта мешавад. Коробкаи автомат Европа аст машин бардаро. Кондитсионерош ях барем. Кондитсионерош хушук кор мекунад. Ҳолати салонаш кожни салон, салони сӯ, кожош дар ҳолати хуб. 157 000 километр пробег дошт бардар. Кожни рул, мултирул, кондитсионерош бардар. Хулас марҳамат якта чекаш гиром даст, тамом дигар ошибка надорад. Хеле аст бардарҷонои ман, срочни фурӯхта мешавад. Фикротон ҳатман нависед, лайк фаромӯш накунед, бо канали Автодор байтеҷӣ бошед. Аз канали мо мошинаҳо арзон дастрас ва мошини ба таби дили худатонро боварӣ дорам, ҳатман пайдо мекунед. Бай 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 бай. Бардарҷонои ман, марҳамат нигоҳ кунед. Бозиятаи дигар срочна Toyota Avalon. ҳолати беҳтарин кати бардарҷонои ман, мотораш 3.5 6 тага 6 цилиндра мешавад. 6 мо тонировка ҳуҷҷат дорад, солаш 2014. Комплектатсияш XL бардарҷонои ман дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. Марҳамат метавонед биёед аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, гиред 150 000 гуфта додам, гуфтем не 150 не. Срочни бардарҷонои ман 140 000 сом. Боз муомила дорад. Хайрдор бошед, марҳамат кунед. Дискош балонош дар ҳолати хуб аст, балонош нигоҳ кунед бардаро. Кузофошам тозак аст. Тозак чотка аст мошинча. XL комплектация. Ягон камбудӣ надоштааст бардаро. Анаҷози мошинчаҳоаш сиёмка кардем, инҷо чанд та мошин қатор кардагим бардаро. Видеоша метавонед аз канали мо интизор шавед, тамошо кунед. Ҳолати салон, кожни салон, светли салон бардаро. Салонош хушрӯ, без ключевой доступ, сидени лифт. Хуб, боз чӣ дорад сидени лифт, винко 2014 гуфтем, тоза 2014 моҳи январ будааст. Рулош бардаро рулои нав будааст. Рулоша бинед бардаро чӣ хел рулчош хушрӯк аст, пробегаш 233 000 мил гаштаги, ошибка надоштааст. Монитори Android задагиам, кондитсионер чош хушрӯ кор карда истодааст, абагрев сидени дорад, недоғизони қимат контрол. Чӣ хел аст бардаро? Срочни фурӯхта мешавад, люкчошам ҳаст. Ҳамаш қоидаи бардарҷонои ман. Бай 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 аст мошинча. Рула бинед чӣ хел хушрӯк аст, метавонед ё не? Рулаш не ки махлуқ шуд мабай. Чӣ хел аст бардарҷонои ман? Марҳамат кунед. Мошинаҳо арзон дастрас, мошинаҳои хушрӯ метавонед аз канали Автодор байтеҷӣ пайдо кунед. Ҳозир Мерседес сиёмка мекунем. Бардарҷонои ман, ассалому алайкум ана бай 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 бай. Тамошо кунед бардарҷоно, бозиятаи дигар Mercedes Benz 212 кузов Е класс. Нол зада будааст бардарои ман, нол зада. Умуман задагӣ надоштааст. нигоҳ кунед бардаро, шумо ман нишон кунед 2015 рестани. Нигоҳ кунед бардарҷонои ман, пачка аст. 100 000 пробег дорад буду шуд бардарҷоно. Винкодаш биён 100 000 мил, ҳозир ҳам бардарҷоно 100 000 мил пробег дорад. 100 000 буд, 100 000 мил аст бардаро. Хулоси гап, ин мошинчаи мо бардарҷонои ман худам ба беҳад кам гаштаги аст. Бисёр бардарҷоно ҳолати беҳтарин кати. Ин мошина гирифтаган камтарак ҳай кардаган, тамом хеле қимат гирифтаги будам 240 000. ҳозир бошад бардаро нархаша мо худамон савдо карда, арзон карда 155 000 сом розӣ кардем. Боз муомила дорад. Тонировка ҳуҷҷатош камтарак мондаги аст ки мошин дар ваҳдат аст бардаро. Метавонед дар худи ваҳдат биёед мошинча аз наздик тамошо кунед бардаро. Дискош разнашироки дискои рогатка задагиам бардарои ман. Нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯк аст. Бамперош неки бамперои 6 бамперои AMG задагӣ. Фароша хато накунам, аз худаш аз винкод байнам хел буд. Кондитсионеру ях, мотор, коробка, хадои ҳамаш қоидави. Хулоси гап нуги сӯзан балин расход надоштааст бардаро. Фақат мегардед, ҳай мекунед, мегардед, як ҳуҷҷатоша мегузаронед ки тамом. ҳамин рӯз нав сиёмамо ба як тамонде дорестайлингаш буд 2011 Америка. Ваям хушрӯк буд, харидам бардаро, савдо кардам. ҷош ба савдо шуд. Боер дорем бардаро, инам бояд ки ҷош ба савдо шуд. Чорматик аст. нигоҳ кунед қаду қоматаш чӣ хел хушрӯк аст бардарҷоно. ин мошинча ки аксариятон ҷои шинохтед аз як бародари мо срочни мефрӯхтиан ин мошинча. Салон мебинем 4 дар без ключевой доступ, 4 балони пачка катина, балонош бардаро натонам. Салон мебинед тозагиша. Салонаш бардарои мана ки беҳад тоза аст. Салонош тоза хушрӯ мебинед. Салон подсветка ҳам дорад. Кожош дар ҳолати хуб, чихолашам беҳтарин чихол, без ключевой доступ, сидениш бардаро, лифт памяти сидени, акустикаш харман кардам. Винкода боз ягбор худатон занед, чашми худатон фити бинед. Ана салон чош бардарои ман. метавонад хушрӯёне 100 000 109 000 мил пробег доштааст. Винкода 100 000 мил. 9 000 худом багаштаги аст. Тамом. Кондитсионер чош ях, старт стоп, ҳолати салонош идеални аст.
бай аст бардорҷонои ман. Марҳамат кунед. Ин хеле нишонтиам камтарагу против офтоб будем ки хушуд натофт. Ягон ошибкам надорад бардаро. Кожош на панах мепенеру вучош полкругли. Тоза оригинал рестайлинг аст. Ягон хе бодикит кардаги ношне. Чӣ хел аст бардарои ман? Бай аст. 155000 сом срочня. Бардорҷонои ман о ана бай. Нигоҳ кунед. Toyota Camry 2 овардаган аз худи Хуҷан бардорҷонои ман. Номераш 01 аст. Комплектацияш лимитед бардаро. Солаш 2009 будаст. Мошин бардаро варианти Япония. Японка мотор 2.4 бошад бардорҷоно. Тонировка ҳуҷҷатош аз мефаҳмед, сеташ металлик. Мошинча бардорҷоно хушбак аст, ки нархша 100,000 истодаган 100,000 не, 100,000 не, 95,000 рози карде. Боз муомилаи хушрӯ дорад бардаро. Ҳуҷҷатош бардаро 4-5 моҳ будаст. Номерошам подарка 0020 бардаро. Дискош балонош дар ҳолати хуб, опорни дискош перфорация доштааст бардаро, ки хушрӯ балонош ҳам полисоч тозак аст. Камбуди бардорҷонои ман надорад мошинча. Мошин нигоҳ кунед, шилдикча XL кати. Дидед бардаро чӣ хушбак аст. Мошинча японка аст. Мошинча японка. Японка перекидка мешавад. Медонед, инҷаш камтарак бардаро кор доштааст намекажош. Ҳолати салон мебинед, салон ахибошам дефлектор дорад. Салонош беҳад хушбак тозак, лимитед комплектация, без ключевой доступ, сиденье лифт ҳар ду тараф бардаро. Кондитсионер рӯшиях. Абармек сиденье доштааст, кор мекунад, намекунад, намедонам. Ана кондитсионер рӯшиях бардорҷоно. Педош салоношам хушбак аст. Ягон ҷош камбудӣ надорад. 166,000 километр пробег доштааст бардорҷоно. Ин мошина аксар чанд пула қабул карда гӯям, гуфтем нерхози 100 боло ба намерад инака. 95,000 хай розӣ кардем, гуфтем бо арзонтар кунед, савдо кунед. Хай майли 95 монет худам медонам дар чӣ гуфтам савдо мекунем мефурӯшем. Аро ин бардаро марҳамат кунед, ҳолаташ хушбак аст. Мошинча маълум аст ки тоза биёед, қати устотон проверка кунед, савдо кунед, арзон кунед, махбул кунед, гирид бардаро барои мо бошад якта лайкатон басанда. Чӣ хел аст бардорҷонои ман? Марҳамат кунед, срочни фурӯхтан шад бай аст. Успех. Бардорҷонои ман бай бераҳма. Шумо нигоҳ кунед. BMW X5 бардорҷонои ман 162,000 сом дидаги аст ягон бор. Марҳамат бардаро тамошо кунед дар канали Автодубай таҷа срочна 162,000 сом монда истодем. Боз ягон майда албатта муомила дорад барои подписчикои ман. Ана оригинал М пакет фарои адаптивни LED кати бардорҷоно. Мотор 4.4 бензин Америка. Тонировка ҳуҷҷатош то моҳи ноябри соли 2025 то охири соли қариб аст. Дискош балонош ҳам дар ҳолати хуб гӯем ё не. Балонош бардарои ман мегардаду нав нестекинам. Дискачош хушрӯ аст. Мотораш хушрӯ кор карда истодааст. Камбудӣ надорад истодам бардаро. Хайрдоро бошед, марҳамат кунед, нархи беҳтарин срочни 162 нархи BMW F10 кати баробар кардем X5 F15. Балонош аст. Моҳика надорад, камтарак ширкитар аст мошинча бардорҷоно. Агар моҳика медошт бо балончош сиё мекардам зуд шторкош будааст. Салонро нигоҳ кунед, чӣ салонош хушрӯ аст. Кожуни салон, салони ҷигарӣ, задни климат контрол дорад бардаро. Ина кондитсионерош ях, мониторчошам аст, мониторошам кор мекунад. Панорамаошам аст бардаро. Навархуташдаги беҳтарин давочик дошта бошад, ози доштааст бардорҷоно, наводчикам доштааст. Камераи 360 градусам доштааст. Без ключевой доступ бардаро. Навороташ шумо нигоҳ кунед. Ана вин-кодаш аст бардаро, вин-кодаш мошин бардаро 4.4 вай будааст. Вин-кодаш бардорҷонои ман. Инҷа маддаи Америка навистаги аст бардаро, неки ина араби. Мошинча бардаро халиҷи Дубай аст. Датчик флипер зонам дорад. Америка гуфтам, не Америка нест бардаро, барои ки на километр аст. Навина вин-кодашам ман худам дидам бардаро. Ҳолати салонаш акустикаш харман кардон, пробег 239,000 километр. Я бор ҳай кунем. Иққа таърифа задем ки не бор ҳай кунем бинем кани. Чӣ хел аст мошинча? Срочна 162,000 сом меканад земгане ки бардаро. Проексияшам ҳаст. Марҳамат кунед, навороташ хушбак аст. Харидору варианти беҳтарин срочни. Ина мегирид бардорҷоно, имрӯз падарка метиҳед, лотто да мемонед, ҳай мекунед бардаро, любохе вариант аст. Нарха нигоҳ кунед бардаро. Шояд ками 162. Мехаред, тамом фикр мекардед, ин мошина ягон 250-300,000 сомак дигаштест. Чӣ хел аст бардарои ман? Нархаш арзанда аст ё не? Фикратон ҳатман найсед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодубай таҷа бошед. Аз канали мо мошинаи арзон дастрас ва мошинаи ба таби дили худатонро боварӣ дорам ки пайдо мекунед. ин мошин бардаро срочни пул дар кор аст. Барои ҳамин нарха худам розӣ кардам, мондам набошад. Агар 200,000 гуфтан 199 мон 200 мон гуфтан, гуфтем не арзонтар монед, бензин аст. Барои ки пул дар кор аст, розӣ шудам бардаро. Шумо биёед қатъи устотон полни проверка кунед, такша бинед, болош кунед, любохе проверка кунед, бинед бардаро, ман махтоб кунед, гиред бардаро. Гарантия ки гуфта истодам, любо ҷош мегӯям ки гарантияш биёд қатъи устошон проверка кунад. Ягон ҷои бардорҷоно мошин ягон камбудӣ надоштааст. Агар майда чуда надошта бошад, сериозӣ камбудӣ надоштааст. Бо инаи Дубаи даст бардаро задагӣ ҳам бояд надошта бошад.
лайк фаромӯш накунед бардор, аз шумо дастгирӣ инами қасд бардарои ман. Бардарҷонои ман шабатон ба хайр бошад, марҳамат тамошо кунед. Срочна Toyota Camry 6. нигоҳ кунед чӣ хушрак аст бардаро, ҳолати беҳтарин катинаки. Сафед трёх компания. Копия чиста Европа тайёр кардагиам бардаро, неки ин дуинимаи гибриди японка аст. Соли 2018. Коли бардарҷонои ман ба кабинкачоша Европа задагӣ буданд, торпедои 21 задагиам, дискачоши дискови нав, гибридош бардаро 100%. Пробегаш ҳам кам 80,000 километр пробег кати бардаро. Машина ҳамин рӯза худаш мегӯям ки номер гирифтем, утилизатсия кардем, ҳуҷҷати солома гузарондем, баъд ябора ҳамин рӯз растамошка кардем. Феса нав даромадагӣ аст. Наворотош бисёр хушрак аст бардаро. Срочни 265,000 сом истесодагидан барои шумо бардарҷонои ман розӣ кардем. Срочна нарха нигоҳ кунед 255,000 сомон ба бардарои ман. Фарои пеш се хоша, стопои ақиб ду хоша, удержание пласта пешош радар, 4 диска балон пачка, сафед трёх компонент. Машин бардаро мойка надорад, чиркинак аст, неки ҳоли ҳамқа хушрак аст. Нигоҳ кунед. Номерчошам падарка. Гулиштелошам дутага кадамака ҷо мегӯям барои ки хушрак шавад. Як гулиштела мешавад ки японко, ду гулиштела кардагидиам. Марҳамат. Сиденёшам сиденёи Европа задам фтесодан, ҳар ду тараф сиденёш лифт аст. Ана салонш бинед чӣ хушрак аст. Кожни салон, кожош салонош напанав аст. Неки бардор бо сига беҳад махол шуд. Без плечевой доступ, сиденье лифт. Ана адаптивни фар, фаро оригинал аз худаш аст. Худаш бардор дальний ближний механизм. Ин мониторошам, монитори Европа аст бардор. Диде чӣ хушрак аст. Дуғзони климат контрол, кондитсионер мондагози яхбарин аст. Ин обогрев сиденьёш ҳасанаш кор мекунад. Се режим вождение дорад. Беспроводной зарядка ҳам дорад ё не? Торпедашо шунед подсветка ҳам дорад. Проексия ҳам дорад бадан. Ето баҷони бардаро. Марҳамат кунед. Пробегаш эҳтимол 85,000 километр даст. Бай аст машинча бардаро. марҳамат кунед, срочни фурӯхта мешавад. чӣ хел аст бардарҷонои ман, марҳамат кунед, срочни фурӯхта мешавад. Арзанда аст ё не? Фикратон насед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Авто Дубай теҷе бошед. Бай аст бардаро. Беҳтарин нарх биёед, аз наздик тамошо кунед бардаро, боз ягон майда савдо кунед, арзон кунед, муомила кунед биёед. Боварӣ дорам ки машинча биёед, бурд мекунед. Аз наздик ябо тамошо кунед шумо. Бай. Бардарои сечка дӯстдор, марҳамат ана сечка. Ки пурсида истодаги буд. Барои шумо сечка ёфтагиам 60,000 сомон. Срочни фурӯхта мешавад бардаро. Солаш 1998, рестайлинг объёмният, дискачои звёзда кади бардаро, дискачои сторача. Ана ин машинчаи мо бардарҷоно, мотори 2.0, коробкаи механикати. Ҳуҷҷатҳои солома, утилизатсия ҳам бояд дошта бошад. Нархаш бардаро срочна 60,000 сомон, нархи беҳтарин, боз камтар муомила дорад. Биёед аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, гиред. Балонош нав, кузова хушрӯ тамошо мекунед. Комплектатсияш бардарои ман бале классик аст. Кондитсионераш пурсида кор мекунад миёне. Мотор 2.0 аст бардаро, инҷа шилдики 2.2 задагиам. Неки бардарҷоно мотори 2.0 аст. Машина задаги нест фтесодан, боз шумо биёед хушрӯ бинед бардарҷонои ман. Мерседес сечка бардаро бисёр ҷои пусидагӣ мешавад бардаро. Ина нигоҳ кунед, ин бардаро харид ки нест. Ина хел ҷоша бардаро аҳамияти тагои аккумуляторша аҳамияти бардаро сечка хароб. Ин ҳолати салон. Ина резноша ҳамаша канед бардарҷоно, ина ҳамаш пломбошки истодагӣ аст. Ина резноша аҳамияти пешоша бинед, мисол хуш кардагӣ набошанд. Ина люк доштааст. Опа, чӣ аси? Даждевикиша бинед бардаро. Ана коробка гуфтем механика, штоки Америка даст. Худаш неки американка нест. Штоки американка аст. ҳолати салонаш бардаро хушрак аст, кондитсионер дорад, кор мекунад ё не ҳозир аниқ мекунам ман. Дута оина электропакет, калитҳои рибка кити бардаро. Торпедош хушрӯ, лабовияш трешин, ягонҷо шикастагӣ надорад, потолокошам сиёҳ кардагиам бардаро. марҳамат кунед. Пробегаш штоки худаш не бардаро, пробеги худаш бояд нашавад. 126,000 мил нишон дода истод. Як хел пробег шакал нишон дод мегӯям. Штоки американка. чӣ хел аст бардарҷонон? Марҳамат кунед. Фикратон ҳатман насед, лайка фаромӯш накунед. Варианти хуб, нархи беҳтарин, боз ягон майда албатта муомила дорад. биёед аз наздик тамошо кунед. Кондитсионераш неки ба фикрам фрион надоштааст, намедонам кор намекунад. BMW FC солош 2014 бардаро экономичный вариант. Объем мотор 1.6 турбо 316i. Нигоҳ кунед бардаро, машин халиҷи, яъне Дубаи. Балнош дар ҳолати хуб. Марҳамат, ба усто биёин, ба дилпариста анҷоин харидорӣ кунед. Парктроникош ҳаст. види ақиби машин бардаро. ҳолати диланша нишон метем. Марҳамат бинед. бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. ҳолати салони машин бардаро, ҳолати салон шадидем, потолок сиёҳ, боковой Бэтмен. бибинед, боковойш ҷамъ мешавад, мултирули ду тарафа, круиз контрол, режим вождение дорад, ҷостик дорад бардаро, монитор дорад.
старстоп, автостоп. Пробегша нишон метием 166000 километр. Бародаро, марамат ба устоотон омада ба дилпири санҷен харидорӣ кунед. Коркини моторшам овозиш паст. Нархаш 109000 сомон. Лайкро фаромӯш накунед. Lexus RX. Объем мотори машин 3.5 силиндра. Солаш 2010 сборкаи Канада. Таъмировка техосмотрш моҳи октябр буд мешавад. Балнош дар ҳолати миёна. Марамат бардаро ба устоотон биёед. Ба дилпири санҷен харидорӣ кунед. Види ақиб машин бардаро задни камераш аст. ҳолати салонша нишон метиҳем. марамат. бисмиллаҳи роҳмони роҳим. Салонсиёҳи бардаро память сидения, лифт сидения, мультируль де тарафа, круиз контроль, 234 000 пробег машина. Километрай бад бардаро, мил нест, километр. Кондиционерш аст, старстоп, чорведе, обогрев охлаждения, ҷостик дора. нархи машин бародаро 159000 сомон. Марамат биёед ба устоотон бинед, санҷед, харидорӣ кунед. Лайкро фаромӯш накунед. Mercedes-Benz E-класс. Объем мотор D турбо бензинӣ. Нигоҳ кунед бардаро. Солаш 2017. Парктроникош аст. ҳуҷҷатош солона утилизатсия дора. балнош дар ҳолати хуб. Марамат ба устоотон биёед, ба дилпири санҷед, харидорӣ кунед. види ақиби машин бардаро. нархи арзон мондасем бардаро успед кунед, биёед ба устоотон санҷед, харидорӣ кунед. нархи машин 220000 сомон. ҳолати салонша нишон метиҳем. марамат. бисмиллаҳи роҳмони роҳим. ҳолати салони машин баковош ҷамъ мешавад. обогрев сидения дора, лифт сидения дора, круиз контроль, мультирули де тарафа, липстокш аст. режим вождения дора, монитор дора бардаро. пробегиш 188000 километр. бардаро, нархи машин 220000 сомон. ба устоотон омада ба дилпири санҷед, харидорӣ кунед. лайкро фаромӯш накунед, ба саҳифаи мо обуна шавед. срочна машини фурӯшӣ. Toyota Camry D. Комплектатсияи машин SK. объем мотори машин 3.5 силиндра. солаш 2009-01. нигоҳ кунед бардаро. 99000 сомон нархи машин. люк дора. балнош дар ҳолати хуб. марамат биёед, ба устоотон санҷед, харидорӣ кунед. види ақиби машин бардаро. ду гӯштила. ҳолати салонша нишон метиҳем. марамат. бисмиллаҳи роҳмони роҳим. ҳолати салони машин винкод кузовда аст. ҳолати пешаш бардаро. винкоди машина бибинед. мультирули яктарафа, круиз контроль, 170000 мил пробеги машин. ҳолати дранша диси. нархи машин бардаро 99000 сомон. марамат биёед, ба устоотон санҷед, харидорӣ кунед. лайкро фаромӯш накунед. ҳуҷҷатҳои машин мутаассифона буд шудага. лайкро фаромӯш накун. Mercedes-Benz GLC AMG. объем мотор 4C. бибинем бардаро 4 камерага. таъмировка техосмотраш охири сол буд мешавад. AMG бардаро балнош дар ҳолати хуб. парктроникош аст. види ақиби машин бардаро. марамат ба устоотон биёед, ба дилпири санҷед, харидорӣ кунед. ҳолати салонша нишон метиҳем. бисмиллаҳи роҳмони роҳим. ҳолати салона бинем бардаро.
салоншон спортивный, подсветка дора, климат-контроль дора, потолок всё, ремонтуш сырх, дач sleeping zone, боковой жам мешава, обогрев сидений, подсветка дора, лифт сидения, рули AMG, мультирули до тарафа, дач полоса, ховак, круиз контроль. ببینیم باردارو распознание знаков дора 75000 км пробеги машины. Что режим вождения бардаро? Джойстик, бардаро выхлопыш, автостоп, климат контроль, старт-стоп, липсток, мониторинг. Бародарҷоно, нархи машина 420000 сомон мегӯям. Объем мотори машин 4.3 битурбо. Лайка фаромӯш накунед ба саҳифа обуна шавед. Toyota Avalon солош 2021-04 вагон. Нигоҳ кунед. Комплектатсияи машин лимитед, объем мотор 2.5 гибрид, утилизатсия дора. Нигоҳ кунед бардаро. Машин вагонай беҳад тоза. Бо ба устоотон биёед, баъди присанҷен харидорӣ кунед. Балонош дар ҳолати хуб. Безключовой доступ дора, люк дора. Марамат бардаро, видеохиб машин. Фул комплектатсияша, задний камераш аст. ҳолати салонша нишон медиҳем, марамат бардаро. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. ҳолати салони машин. Обогрев сидений дора бардаро. Акустика JBL, безключовой доступ, дач sleeping zone. Память сидения, лифт сидения, вин-код бардаро. Обогрев руль, мультируль до тарафа, дач полоса, дач движения, круиз контроль, 59000 мил пробеги машина бардаро. Проекция шаддин, старт-стоп, обогрев охлаждения сидения, мониторинг калон бардаро, JBL, се режим вождения. бародаро, нархи машин 330000 сомон, варианти бартери пешниҳод кунед, машини вагонӣ. биёед ба устоотон бинед, харидорӣ кунед. Лайка фаромӯш накунед. Lexus GX 470, объем мотор 4.7 8 цилиндра. Нигоҳ кунед бардаро. Машинча беҳад тоза, беҳад хушрӯ. бо ба устоотон биёед, беҳад нигоҳш кунед, баъд харидорӣ кунед. бардаро, нархи машин 199000 сомон, дигар савдо намешавад. ранги сафед кофта сабдед, марҳамат. ранги сафед дар ҳолати хуб. видеохиб машин бардаро. задний камераш аст. машинча чихеле ки дидестен дар ҳолати хуба. бо ба устоҳотон биёед, баъди приз санҷед, харидорӣ кунед. машинои нол пробегаам ки мо дар канал момонем бардаро, устобарен санҷед. ҳолати салони машин. бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. сериядай бардаро, климат контрол актив ҳаст, кондитсионер кор мекунад. соҳибаш мегӯяд нотарсида устора гирифта биёям, барои ки дили хичам пурай. память сидения, акустика марк Levelson, лифт сидения, вин-коди машин 2007 4 моҳа. мультирул дора, круиз контроль, кондитсионер ях, акустика радиосен марк Levelson, обогрев сидений, монитор, 127000 мил пробеги машина. пневмаш кор мекунад бардаро, дарини машина дести тоза. нархи машин 199000 сомон, дигар савдо намешавад. марамат биёед, ба устоотон бинед, санҷед, харидорӣ кунед. лайкҳоро чиқирҷӣ кунед. Mercedes-Benz E-Class 211 кузов. объем мотори машин 5.5 8 цилиндра DVD Yanasi. нигоҳ кунед бардаро, техас моториш солона тонировкаам дорад. балонош дар ҳолати хуб. маълумоти фурара ай соҳибиш гиред. люк дора, Avantgarde S комплектатсияи машин. марамат бардаро, види ахиби машин, 4 глушили, задни камера, парктроникош аст. ба устоотон биёед, баъди приз санҷед, харидорӣ кунед. ҳолати салонша нишон медиҳем, марамат. нархи машина 133000 сомон мегӯям. бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. ҳолати салони машин. бардаро, дискоша бинед, балоноша бинед. бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. ҳолати пеши машин. лифт сидения, память сидения, боковой ҷамъ меша. акустика Harman Kardon, круиз контроль, мультирули до тарафа, липсток, 198000 пробеги машин. обогрев сидений, пневма дора, се режим вождения, климат контроль шаст. кондитсионер кор мекунад.
нархи мошин бародаро 133000 сомон. Марамад биёед ба устодтон лабови антиблик харидорӣ кунед. Toyota Land Cruiser Prado солаш 2008. Авио мотор 4-6 силиндра, сборкаи халиҷӣ, яъне Дубаи. Нигоҳ кунед бардаро. Баллонот дар ҳолати хуб. Тонировкаи 50% дорад. Марамат види архиви мошин. Нархи мошина 178000 сомон мегӯянд. бо ба устодтон биёед ба дилписанҷоӣ харидорӣ кунед. ҳолати салонша нишон медиҳем. Марамат. Тонировка техосмотри мошин ровна солона дуруст пеш карда буданд. Салон кожа, климат контроль ҳаст. Сеюм рядаш ҳаст. Пробеги мошин 200,000 километр бардаро. ҳолати дилини салон. Бардаро биркаи Дубаиш. Мультирул як тарафа, круиз контроль, старт-стопш кардагиам бардаро. Монитори Android, климат контроль, кондитсионерш кор мекунад. Дарини мошина деси. Нархи мошин бародаро 178000 сомон. Марамат биёед ба устодтон бинед, санҷед, харидорӣ кунед. Лайкҳоро фаромӯш накунед. Opel Astra G солаш 2001. Авио мотори мошин 1.6 инжектор. ҳуҷҷатҳои мошин моҳи ноябр буд мешавад. Утилизатсия дорад. Комплектатсияи мошин Selection. Кондитсионерш кор мекунад. баллони пеш дар ҳолати хуб, баллони архивиш дар ҳолати алишкинӣ. Марамат бардаро види архиви мошин. ва устодтон биёед ба дилписанҷоӣ харидорӣ кунед. ҳолати салонша нишон медиҳем. бисмиллаҳи роҳмони роҳим. ҳолати салони мошин. Мультирул ду тарафа. Пробеги мошина нишон медиҳем. 287,000 километр. Бензин, газ, ҳар ҳолат даринша деси. Бародаро. Нархи мошин 59000 сомон, кам тарак муомила дорад. Бисёр не. Марамат биёед ба устодтон санҷед, харидорӣ кунед. Toyota Camry 2. Авио мотори мошин 2.4 гибрид. Солаш 2010. Марамат бардаро ба устод биёед ба дилписанҷед, харидорӣ кунед. Сборкаи Америка. Эскучҳои доступ дорад. Марамат бардаро види архиви мошин. баллонш дар ҳолати хуб, утилизатсияш ҳаст. Нархи мошин 95000 сомон бо савдо мешавад. ҳолати салонша нишон медиҳем. Марамат. бисмиллаҳи роҳмони роҳим. ҳолати салони мошин. винкод кузов даст, бесключҳои доступ. лифт сидения, винкод, мультирули ду тарафа, круиз контроль, 134,000 мил пробеги мошина, старт-стоп, мониториш, климат контролиш ҳаст. Бародаро. Нархи мошин 95000 сомон. Марамат биёед ба устодтон бинед, санҷед, харидорӣ кунед. Лайка фаромӯш накунед. Toyota Camry 4 солаш 2014. Авио мотори мошин 2.5. сборкаи Европа. нигоҳ кунед бардаро. Тонировкаи солона 4 баллонаш нав. види архиви мошин. бубинед. ба устодтон биёед ба дилписанҷед, харидорӣ кунед. Партроникош ҳаст. задни камера дорад. ҳолати салонша нишон медиҳем. бисмиллаҳи роҳмони роҳим. ҳолати салони мошин. поликш холуш ҳаст. салон кожа. ҳолати пешаш. боковойш ҷамъ мешавад. мультирул як тарафа, кондитсионер кор мекунад. бардаро бибинед. чида чӣ кор накардиста. пробегча бад биёем бибинем.
наҳолат дорад, мониторш ҳаст, климат контроль, обогрев сидени дорад. нархи мошин бародаро 146 000 сомон. Маромад биёин ба устодтон бинед, санҷед, харидорӣ кунед. Лайка фаромӯш накунед. Электромобил Ion S. Запас ход 480 км. Техпаспорти мошин 2024. нигоҳ кунед бародаро. дар ширкати 7000 олуча такси даровардагиам. мақсад вақте ки электромобилро мехарем, метавонем ба кор шурӯъ кунем. видеоархиви мошин, балонаш дар ҳолати хуб. задни камера парктроник дора, панорамаш аст. ҳолати салонша нишон медиҳем маромад. бисмиллоҳи роҳмони роҳим. ҳолати салони мошин. декольтаи бардаро дашти движение дора, мультируль ду тарафа, круиз контроль, монитораш. маромад бардаро нархи электромобил 150 000 сомон. ҳуҷҷатҳои мошин боша солона. маромад биёин ба устодтон бинед, санҷед, харидорӣ кунед. Toyota Land Cruiser Prado солаш 2022. объем мотори мошин 3 турбо дизел. нигоҳ кунед бардаро. тонировка Texas Motor дорад. соли 2026 буд мешавад. пробеги мошин 27000 км. 4 баллон нав. безключевой доступ дора. маромад бардаро. сборкаи Европа. варианти хуб, варианти нағз. бо ба устодтон биёен, баъдил прис санҷед, харидорӣ кунед. ҳаме ки махул нашид нахаред. не ки мошинча тоза акай махултон мешавад. парктроникош ҳаст, задни камераш ҳаст. ҳолати салонша нишон медиҳем маромад. бисмиллоҳи роҳмони роҳим. ҳолати салони мошин. климат контроль дора. салон кожа. безключевой доступ. бинем бардаро. лифт сидения. боковой ҷамъ меша, автостоп дора бардаро. мультирули ду тарафа, круиз контроль. 27000 км чихеле ки гуфтем. ягон датчики смертелниш гирон нест. старт стоп. монитори калон бардаро. круиз контроль. лобовой спирал дора. бубинем бардаро режимош, обогрев сидениш ҳаст. нархи мошин боша 562 000 сомон. маромад биёин, харидорӣ кунед. лайка фаромӯш накунед. ассалому алайкум. бардаро нигоҳ кунед. репликаи Харли Дэвидсон. д мотор дора. запас ходаш 120 км. нархиш 14000 сомон. нигоҳ кунед бардаро. варианти хуб, старт стоп ҳам дора. пробегаш 3700 км. осона ҳайкуниш. мақсад бе проблема мегардӣ. 120 км запас ходим ҳами электромототсикл. ҳечам хушрӯакай. ду одам меғинҷа. боҷа як кӯдак дигара мемонӣ. рафтан мегирӣ. нарх 14000, нархи охираш. маромад биёин, харидорӣ кунед. лайкҳоро чиқирҷу кунед, ба саҳифа обуна шавед. мо рафтем. Toyota Camry 4 солаш 2014. объем мотори мошин 2.5 гибрид, мошин вагон. нигоҳ кунед бардаро. дулупай. балонош дар ҳолати хуб. нархи мошин 137000 сомон, дигар савдо намешавад. безключевой доступ дора. маромад бардаро. видеоархиви мошин. задни камераш ҳаст. мошин утилизатсия дора. тонировкаш солона. мақсад мошина ҳафта нашида ҳуҷҷат кардана. настанушка карданаша. бисмиллоҳи роҳмони роҳим.
ҳолати салони мошин. Салоншам хушрӯ. Безключиҳои доступ дорад. Боковойш ҷамъ мешавад. Мультирул яктарафа, круиз контроль, 163 000 км пробега, старт-стоп, монитор, климат-контроль бардаро. Ҳай дили мошина деси. Торпедаи Camry Европагия. Нархи мошин бародаро 137 000 сомон дига савдо намешавад. Лайка фаромӯш накунед.